Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд ай 95 ҳазор сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 7 сотих заминай, се дар хона, об, свет дар наздикиш аст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ремонти хонаҳо миёна. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 95 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, духонага квартира дар ҳафтум ошона қарор дорад. 65 квадрати метр, новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 239 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12-ҳум микрорайон, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 63 квадрати метр, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. Нархаш 366 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, якхонага квартира дар ҳаштум ошона қарор дорад. 44 квадрати метр, новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 290 ҳазор сомонияи, бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 50 квадрати метр, ремонти хонаҳо замонавӣ, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 280 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13-ҳум микрорайон, якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 40 квадрати метр, новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, садик дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 229 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, Якхонага квартира дар чорум ошёна қарор дорад. 47 квадрати метр, новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, бозор дар наздикиш аст. Нархаш 220 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, духонага квартира дар чорум ошёна қарор дорад. 42 квадрати метр, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми шашошонага. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 235 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, 6 сотиқ заминай, шаш дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Нархаш 170 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 2 сотиқ заминай, се дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Нархаш 380 ҳазор сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. Хай, дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Хай, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, хай.